Шом ба хайр, мардуми шариф Тоҷикистон. Дар рӯи экран ба ном Муҷоҳид ҳадис. Ман ёро блогершон мегӯ. Фоҳишҳои НАТО. Камтаракак мана маълумоти шумо дар кораи ҳамватанони азиз. Ва бе ёрдами шумо айдистем ҳеч намеяд. Чӣ хел аввал маълумот медодем именно зидди группаи бисёр экстремистҳои иназатиёи террористои запрещено. Даже рӯзномаошонро роҳӣ мекардем. Анами хел маълумот дар кора именно зидди ба ном Муҷоҳид, зидди террористо. Як чи фикр кунед, дӯстони азиз. Дар границаи Сурия мо бораи Ғаза гап намезанем. Ё номардам. Чанд қашид? 3-4 моҳ шид. Власт дар дасти ба ном муҷоҳидо ҳастанд. 10 километр мондаге то пойтахти Сурия. Ягонташ гап намезанад. Блогерои ба ном Муҷоҳид гапҳои ман шумо дар дахл дорад. Чӣ ба як борак байрақи Израила дар наметен? Фақат зури шумо, номусулмоно, террористо, кофиро. Именно ҳами шумо дини исломо поймол кардагӣ ҳастен, именно ҳами шумо душмани ислом ҳастен. Ба ном муҷоҳидо, такаришо. Ман ҳақиқата гап мезанам. Такариш ҳастам, дӯстони азиз. Хай нигоҳ кунед. Модел из США. Камтаракак маълумот дар кор аст. Ман бояд инҳоро бубрӯру мардума ишон бидам ки ҳастанд. WhatsApp дар рӯи экран, Telegram. Ман 3 сол шид дар шабакаҳои иҷтимоӣ зидди ба ном мухолиф ва ба ном муҷоҳид барот сабурдистам. Ягонтаи шуморо ман запис кардагӣ нестам. Аз номи ман ягонтаи шуморо муроҷиат кардагӣ ҳастанд? Не. Бо ман бошед. Як ҷоя зидди экстремизм, терроризм баротса мебарем. Як ҷаҳон ташаккур, ҳамватанони азиз. Интизор ҳастам.